Салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Бародарои ғариб, хуш омадед ба канали мо. На бародаро кадуи нархи каду дар Тоҷикистон. Кадуро бинед чанд тайяй бародаро. Килоша 2 сум 2.5 сум мегӯянд. 2.5 мақсад вобаста иқлим. Я 500 кило бори ҳаст. Кадуро бинед сорти вообще навақи калон-калони. Баъд войма 1 килош 2.5 сум 2 сум ҳамитари мефурӯшанд. бародаро каду, нархи каду ба арси тикваш мегӯянд, ҳамитари чизовай. Ҳамин меҳнатҳои мо бародарои азиз баҳри шумое ки шумо ҳамин чизора нарх навора бифаҳмед. заҳмат мекашем, мо меҳнат менем ҳамин баҳри шумое бародаро. шумо фақат ҳам дастгирии ҳамин лайка биҷақи, ҳамин лайк иншоалло беплай ҳамин я лайка биҷақи. мо ҳамин лайка мебинем бо пешрави мо беҳад зиёд мекунем ва ба қарибӣ фаромӯш накунед бародаро. Говмолбозори ҳоҷи шарифан мешава иншоалло ба наздикӣ. ака коро мо сабукем ба наздикӣ иншоалло ҳаракат мекунем ки чизҳои мехостагии шуморо ба навор бигирем, пешкаш шумо кунем. ина кадуҳои фурӯшӣ беҳад калон-калоне. ҳамун лайка биҷақе, подписатся накарда подписатся кунед, зангулара биҷақе. морам ҳаракат мекунем баҳри шумо иншоалло бародарои ғариб беҳтарин наворҳо кунем. ҳар рӯз соати 7 бегав ба вақти душанбе иншоалло наворҳои моро тамошо карда метавонед. худо нигаҳбонтон бошад бародарои азиз, то видеои оянда. хай